рӯз ба хайр мухлисони Барселона ва онҳое ки ба ин даста мухлис нестед. Шумо дар канали Барса ТЖ қарор доред ва ман Муҳаммад Гаиров барои шумо нашри навбатиро оид ба бозии Барселона Валенсия пешкаш мекунам. Умедворам ҳама хубу хушу ба ҷоед ва масъалаҳо ҳалли мушкилоти зиндагӣ бартарафанд. Агар набошад ҳам озурда набошед, зеро ҳамаи корҳо бо лутфи Худои меҳрубон хуб мешаванд. Муҳим рӯ афтода набошед. Аз тамошобинони ин видео агар касе зодрӯз доранду касе тӯю хурсандӣ муборакашон бошад. Дӯстони хубам, инак баъди як ғалабаи оташин бар ҳарифи ҳамешагии худ Реал Мадрид, Барселона имшаб дар доираи даври 24-уми Ла Лига Валенсияро дар Камп Nou қабул мекунад. Пеш аз он ки мо дар бораи ин бозӣ бигӯем, аз шумо даъват мекардем ки ба канали мо обуна шавед ва поёни наворҳои мо лайки худро дареғ надоред. Обуна шудани шумо бошад кори моро қавӣ мекунад ва мо албатта наворҳои топ тозаро пешкаши шумо мекунем. То ин ки дар бораи бозии дар пешсода бигӯем, ду хабари обдорро ба шумо расониданем. Маълум аст ки тобистони имсол дар трансфери тобистона Барселона тасмим дорад ҳайати худро пурқувват кунад, аммо гуфти Игнат Петрович инҷо як но аст. Гап сари ин ки мутобиқи қоидаҳои мавҷуда, аниқтараш талаботи Ла Лига, Барса бояд ба миқдори 178 миллион евро бозингарони худро фурӯшад то ҳаққи харидории бозингарони дигарро пайдо кунад. Ана ёбу гир, бозам гап сари он ки киро ӯ ба ки фурӯхтан мумкин. Дар гумон аст ки Левандовскиро гуфти урусо обратно Бавария мегирад. Усмон Дембеле нав бозии худро ёфт. Гавиу Педро фурӯхтан ба худкушӣ баробар аст. Фатиҳ Шишагинро дар гумон аст ки касе аз як қопча пиёз зиёдтар бихарад. Яъне киро бояд фурӯхт? Барселона дар тупик аст ва бояд аз ин ҳолати вазнин баромад. Аз ҷониби дигар хави барои бунёди Барселонаи топ, бозингарони топ мехоҳад, аммо фикр дорем пушти ин ҳама кинаву адовати президенти Ла Лига Хавиер Тебас бо Жоан Лапорта аст ки бо ҳар роҳ восита Барсаро буғӣ карданест. Рости ҳамин ду мӯйсафед ҳеҷ соз нагирифтанд ки нагирифтанд. Ахир ягонташ сари ягонташа мехӯрад. Хуб, бало ба паси Тебас бармегардем ба дохили дастаи Барса. Аниқтараш ба Лазарети он. Бар тиқви хабарҳои расида Усман Дембеле ҳафтаи оянда ба тамринҳо бармегардад. Шояд имкони бо Атлетик бозӣ карданро дар рӯзи 12-ум пайдо кунад. Аммо Усмони ҳақиқиро метавон дар Эл Класикои навбатӣ ки рӯзи 19 март баргузор мегардад дид. Фикр дорам Хави ҳам ба қавле рисковат намекунад. Бо Атлетик дигарҳо бозӣ мекунанд. Усмон Дембеле бошад қарибиёи Иди Наврӯз худо хоҳад дар Эл Класико ширкат карда мухлисони Барселонаро ба фарорасии Иди Наврӯз табрик хоҳад кард. Албатта баргашти Дембеле ба ҳайат дар Эл Класико хеле рӯйдоди калон аст, аммо таҷрибаи дирӯза нишон дод ки бо Кейсеу Балде ҳам Реалро буридан мумкин будааст. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Акнун дар бораи бозӣ бо Валенсия. Барселона ва Валенсия то имрӯз миёни ҳам 188 бозӣ карданд ки дар 88 он Барселона ғолиб омадааст. Дар бозиҳои қаблӣ каталониҳо ба дарвозаи Валенсия каму ғам 350 гол заданд. Аз ҳама бохти калон бошад 6-0 мебошад. Дар 4 бозии охир ҳам Барселона ғолиб омадааст. Ана михел як оморе ки аслан ба фоидаи Барса аст. Хуб, бинем ки дар ин бозӣ чӣ шуданаш мумкин. Аввал ин ки айни замон Валенсия дар минтақаи афтиш аз Ла Лига қарор дорад, ҳарчанд ки бозии даври 22-уми худро дастаи шаҳри Валенсия ғалаба карда буд. Барселона бошад дар ҷоми Испания ба Реал ғалаба кард ва гуфти бародарои рус настроение виши крише. Акнун биёед як бор тахмин занем ки сармураббӣ киҳоро муқобили шогирдони Робин Бараха бароварда метавонад. Дар футбол аслан ҳайати ғолибро иваз намекунанд ва шояд хави аз ин принсип ҳам кор гирад. Аммо Валенсия бо ҳама бузургиёш айни замон дастае аст ки бархи аз бачаҳои гуфти бобои ғулом шалпарро дам додан мумкин. Аммо киро дам мегирифтагӯ be ин ҳам дам гирифта истоданд. Фикр дорам шумо пай бурдед ки ман Левандовски, Педри ва Дембелеро дар назар дорам. Аммо агар аз бачаҳои болои по гап занем, пас Тер Штеген дар дарвоза, Араухо, Кунде, Кристенсен ва Алба дар хати дифоъ. Бигзор Балде ва Алонсо истироҳат кунанд. Де Йонг, Бускетс ва ин маротиб Сержи Роберто дар миёна ва Фати, Рафина ва Ферран Торес дар пеш бозӣ кунад. Гави асаби 5 корти зард доштан дар ин бозӣ иштирок нахоҳад кард. Баъдан аз захира бачаҳои Барса Б метавонанд хасташудагонро
ӯро иваз кунанд агар бозӣ хуб ҷараён гирад. Барои мо муҳим ғалаба кунад ва муҳим нест ки дар майдон кӣ бозӣ дорад. Хави баъди бозӣ бо Реал гуфт ки мо хеле хуб бозӣ кардем ва нагузоштем ки Реал ҳатто як ҳолатро ба гол табдил диҳад. Ман зиёда аз ин мегӯям ки Реал барои аввалин маротиба аст ки аз феврали соли 2022 яъне расо як сол шуд ки ягон зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи ҳариф назада бошад. Яъне гуфтанием ки агар Хави ҳамин тактикароҳо муқобили Валенсия истифода карда метавонад, аммо Реал 90 дақиқа ба қавле тӯбро контрол дошту Барселона қариб муҳофизат. Валенсия бо ҳама бузургии Реал нест ва албатта дар Камно муқобили яке аз аутсайдерони чемпионат Барселона тамоман бозии дигарро нишон хоҳад дод. Он бозӣ аз ҳуҷум ва тотальный контрол ба қавли иборат хоҳад буд. Шуморо намедонам, ман чунин футболро имшаб аз Барса мунтазирам. Хуб, инак расидем ба поёни нашри навбатӣ. Барселона ва Валенсия имшаб на дар дили шаб, балки дар вақти барои ҳама қуллат соати 18:15 ба вақти Кремл ва 20:15 ба вақти Душанбеҷон дар дили Каталония шаҳри Барселона вомехӯранд. Хотиррасон мекунем ки айни ҳол Барселона бо 59 холи радионақл лидери чемпионати Испания буда, Реал дар масофаи 7 хол дур аз Барселона дар зинаи дуюм қарор дорад. Барои ҳама барои таваҷҷӯҳ як олам сипос. Умедворем чизҳои лозимаро барои шумо гуфтем. Агар чунин бошад, хоҳиш дорем лайки поёни ин наворо зер кунед. Барои имрӯз тамом. Ба ҳама истироҳати бо фароғат барои мухлисон тамошои хуби футбол. Барселона ба пеш. Боқи Худоёру Муҳаммад ҳамроҳатон.